баъд аз 3 солагӣ дер мешавад. ин китоб воқеан як китоби ҷолиб аст, ки барои падару модароне ки мехоҳанд тифлакони худро чунон тарбия кунанд, ки онҳо барои худ ва барои ҷомеаи худ муфид бошад, тавсия дода мешавад. Ин китоб бисёр масъалаҳоро ба баҳс мегирад ва ба мо нишон медиҳад, ки чӣ гуна мағзи сари кӯдак то 3 солагӣ чӣ хел фаъолият мекунад, чӣ хел донишҳоро аз худ мекунад ва чӣ гуна дудилагии модар ба кӯдак таъсири манфӣ дорад. Садоҳо, яъне гӯш кардани мусиқиҳо ё садоҳое ки бемаънӣ ҳастанд, бад ҳастанд, чӣ гуна ба равони кӯдак, чӣ гуна ба ҷаҳонбинии кӯдак таъсири бад мерасонад. Ё то 3 солагӣ чӣ кор кунем, ки кӯдак минбаъд зуд 2-3 забони хориҷиро аз худ кунад, ё иштироки бобову бибӣ барои тарбияи кӯдак чӣ гуна аҳамият дорад ва чӣ гуна таъсир мерасонад. Ин китоб аз тарафи маркази Хирад ба тоҷикӣ нашр шудааст ва бихонем то сарфароз бошем, биомӯзем то вораста бошем.